мавсими шинондани гулҳои тирамоҳӣ оғоз шуд. Дар корхонаи давлатии кабудгузоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд дар як мавсим зиёда аз 800 000 беғ гул парвариш карда мешавад. Тухмиҳоро бештар аз Федератсияи Россия ва Хитой дастрас менамоянд. ҳоло вақти шинондани гулҳои тирамоҳӣ мебошад. Дар мавсими тирамоҳ гулҳои хризантема, ливенезев, мехчагул шинонида мешавад. ин гулҳо ба ҳарорати то 15-16 дараҷа сардӣ тобовар мебошанд. Саргарми муассисаи кабудгузоркунӣ ва гулпарварӣ Эргашои Гадобаева зимни суҳбат ба мо зикр намуд, гулҳои ороишии петуния, марҷонгул ва тагес давоми 3 моҳ тайёр мешаванд. баъдан ин гулҳоро ба муҳити беруна омода карда ба кӯчаҳои шаҳр мешинонанд. гулҳоро моҳҳои декабр, январ мекорем. ин бо моҳ ҳашкида мекорем, барои он ки якум партия мешавад, моҳи буроварда мешинонем, пешу қафо мешинонем, барое ки гуломо пешу қафо тайёр шавад. баъди он ки мо ин гулҳоро мекорем, бароварда ба шаҳр мешинонем. дар вақте ки дар шаҳр бо гулҳои нав шинондан, вақти шинондан шавад, агар мо бо дуюм партия гулҳои буроварда мешинонем бо моҳ ҳашкида. бино ба гуфти масъулини корхонаи давлатии кабудгузоркунӣ ва гулпарварӣ, айни ҳол дар корхона омодагӣ барои парвариши гулҳои баҳорӣ рафта истода аст. масоҳати гармхона 1200 метри квадратӣ мебошад. ҳоло тухми гулҳоро дар лабораторияи гармхона пошиданд, то нашуноми он аз тарафи кормандони муассиса пурра назорат карда шавад. тухмиҳои гулҳо аз хориҷа дастрас гардида зиёда аз 8 намудро дар бар мегирад. масъулини корхонаи давлатии коммуналии кабудгузоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд тасмим доранд шумораи гулҳоро то ба 1 миллион беғ расонанд. дар инҷо қариб то 800 000 гул ҷойгир шуда буд. имсол мо ҳозир ҳаракат мекунем, ҳамин сол ҳам гула дар мани лаборатория гула мекорем, баъд унҷо пикировка мекунем ва як 8 намуд гулҳое ки замонавӣ ини худомо тайёр мешавад дар ин гармхона. ба гуфти гулпарварон, нигоҳубини ва парвариши ин гулҳо хеле мушкил буда нозугоҳи худро дорад. барои нашуномои хуби гулҳои орошӣ пӯроҳи махсус пошида мешавад. бино ба гуфти гулпарварон, ба ин гулҳо оби бисёр лозим нест, зеро дар ҳолати бисёр об додан гулҳои орошӣ зард шуда эҳтимоли нобуд шудан ҷой дорад. дар корхонаи давлатии кабудгузоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд зиёда аз 16 намуд гулҳо парвариш карда мешавад, ки маъруфтарини он петуния, салвия, тагец, колеус, вербена, гасания, бегония, торф мебошад. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.